гарчанде дар Бразилия ҳама футболбоз нестанд, вале ҳамагӣ ошиқи футболанд. Бразилия кишваре ки аз футбол нафас мекашаду бо он зиндааст, дар арфаи истиқболи боз як чорабинии сатҳи ҷаҳонии варзишӣ қарор дорад. Барои ин кишвар ҳолати кунунӣ бегона нест, чаро ки дар 10 солаи охир ба макони асосӣ баргузории мусобиқаҳои байналмилалии кишвари Бразилия табдил ёфт ва 6 моҳ пеш аз ин онҳо мизбони мусобиқаи Копа Америка 2019 буданд. Бразилия нахустин чизҳое ки бо ба забон овардани номи ин кишвар ба хотир мерасад футбол, пайкараи паёнбар Исо, ғуруби офтоб дар Рио ва Капакабанаанд. Соли ҷорӣ ду мусобиқаи байналмилалии дигар дар ин кишвар сурат гирифт: Копа Америка 2019 ва қаҳрамонии ҷаҳон миёни наврасон. Чемпионати ҷаҳон миёни наврасони то 17 сола зинаи нахустини мусобиқоти ҷаҳонии футбол маҳсуб ёфта дар 2 сол як бор баргузор мегардад. Дар оғози роҳандозии ин мусобиқа дар он наврасони то 16 сола иштирок мекарданд. Бори нахуст соли 1985 дар ҷумҳурии мардумии Чин миёни ин сину сол чемпионати ҷаҳон сурат гирифт, ки дар он мунтахаби Нигерия бо шикаст додани Олмон унвони қаҳрамониро соҳиб шуд. Аз соли 1991 сар карда бо қарори ФИФА сину соли иштирокчиён як сол боло бурда шуд. Ҷанлуиҷи Буфон, Икер Касилас, Фернандо Торрес, Хави Эрнандес, Фабрегас, Франческо Тоти, Тони Крос ва Ҷейдон Санчо. Ин танҳо ному насаби чанд футболбозе аст, ки тавонистанд дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон худро ба таври арзанда муаррифӣ карда тӯли солҳои баъдӣ яке аз бозигарони асосӣ дар ҳайати мунтахаби кишвари худ шаванд. Бошад ки насли нави футболи меҳан, ки дар чемпионати ҷаҳон дар кишвари Бразилия дар соли 2019 Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд, аз ҷумлаи чунин футболбозон шуда дар оянда дар сатҳи байналмилалӣ футболи меҳанро намояндагӣ кунанд. бори охир 6-28 октябри соли 2017 қаҳрамонии ҷаҳон миёни наврасон дар Ҳиндустон сурат гирифт, ки аз бисёр ҷиҳат нодир буд. Якум Ҳиндустон бори нахуст мизбони як чорабиние таҳти васояти ФИФА доир мешуда интихоб шуд ва баъдан бунёдгузорони футбол бори нахуст қаҳрамонии ин сину солро дар чемпионатҳои ҷаҳон соҳиб шуданд. Мунтахаби Англия пас аз шикаст бо ҳисоби 2-0 дар қисми якум тавонист ба бозӣ баргашта бо натиҷаи 5-2 бар Испания ғалаба намояд. дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар қаҳрамонии ҷаҳон бори нахуст соли 2007 иштирок кард. Шогирдони Пулот Қодиров дар як гурӯҳ бо Амрико, Белгия ва Тунис бозӣ карда бо ишғоли ҷои сеюм ба плей-офф баромаданд. рӯзи 29 августи соли 2007 дар ҷараёни бозии даври якашниҳоӣ бо Перу футболбозони мо дар иҷроиши силсила зарбаҳои 11 метра шикаст хӯрда иштироки худро дар мусобиқа хотима бахшиданд. Инак тақрибан баъди 12 солу 2 моҳ миллипӯшони навраси тоҷик дигар бора ба даври поёнии чемпионати ҷаҳон миёни футболбозони то 17 сола роҳ ёфтанд. ёдовар шудан ба маврид аст, ки Тоҷикистон ягона даста аз миёни намояндагони ассотсиатсияҳои футболии Осиёи марказӣ ва умуман собиқ кишварҳои пасошӯравист, ки ба чемпионати ҷаҳон миёни наврасон дар соли ҷорӣ рохат гирифт. кишвари Бразилия дар таърихи варзиши тоҷик чанд саҳифаи дурахшонеро ато кардааст. аз ҷумла чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо соли 2007 буд, ки Расул Боқиев нишони биринҷиро ба даст овард ва ҳамчунин бозиҳои олимпӣ дар Рио, ки нахустин медали тиллоро аз мусобиқаи мазкур фарзанди фарзонаи кишвар Дилшод Назаров ба даст оварда буд дар бозиҳои олимпии Рио де Жанейро дар соли 2016. акнун ман фикр мекунам баъд аз он муваффақиятҳои инфиродӣ ки варзишгарони алоҳидаи мо ба даст овардан дар кишвари Бразилия, фурсати он расидааст то мо дар ҳайати даставӣ, дар намудҳои варзиши даставӣ аз ҷумла футбол ҳам ба муваффақиятҳои нодире дар ин кишвар ноил гардем. субҳи 17 октябр ҳайати тими миллии наврасони то 17 солаи тоҷик ҷиҳати иштирок дар чемпионати ҷаҳон ба кишвари Бразилия сафар карданд. аъзоёни дастаи Тоҷикистон то расидан ба Бразилия бештар аз 18 соат дар парвоз буданду қариб 15 000 километр роҳро аз Осиё, Аврупо ва Африқо убур карда ба бузургтарин кишвари Амрикои ҷанубӣ фуруд омаданд. бегоҳии 17 октябр футболбозони мо барои иштирок дар ҷамоматҳои машқиву тамринӣ пеш аз шурӯи чемпионати ҷаҳон ба шаҳри Сан Паулуи кишвари Бразилия омаданд ва давоми як ҳафта инҷо қарор мегиранд. агар Рио қалби Бразилия бошад, пас Сан Паулу ҳамёни он аст. бузургтарин шаҳри молиявӣ ва футболии нимкураи ҷанубӣ то расидан ба ин мақом чӣ рӯзҳоеро пушти сар кард? биёед якҷо бубинем.
Сан-Паулу бузургтарин шаҳр ва маркази молиявии тамоми нимкураи ҷанубӣ, локомотиви асосии иқтисодиёти шашумин кишвари сераҳолии дунё ба ҳисоб меравад. Ба шаҳр санаи 25 январи соли 1594 гурӯҳи зоҳидону мубаллиғони португалӣ асос гузоштанд, пас аз он ки Бразилия дар миёнаи асри 19 ба кишвари пешсафи содироткунандаи қаҳва табдил ёфт, қисми асосии ин маҳсулот аз шаҳрҳои дигар ба Сан-Паулу оварда шуда, он ҷо бандубаст мешуд ва тавассути бандари Сантус ба мамолики дигари ҷаҳон интиқол меёфт. Сар аз соли 1881 ҳиҷрати васеъи муҳоҷирони корӣ аз кишварҳои аврупоӣ боиси васеъ шудани заминҳои кишти қаҳва гардид, аммо дар оғози садаи 20 буҳрони молиявии ҷаҳонӣ ва афзиши нархи маҳсулот даромад аз фурӯши қаҳваро кам кард. Сармоягузорони нави ҷалб шуда бештар аз ҳама ба саноаткунонии шаҳр таваҷҷӯҳ зоҳир карда, коргарони кирояро аз тамоми кишварҳо, махсусан Италия, ба Сан-Паулу ҷалб карданд. аҳолӣ дар шаҳр тадриҷан афзоиш ёфт. Тибқи маълумотҳои омории соли 2016 дар шаҳр ва гирду атрофи он тақрибан 23 миллион сокинон сукунат доранд. бо сабаби зиёд будани аҳолӣ ҳаракат дар шаҳр мушкил аст. мисли дилхоҳ-шаҳри Бразилия, футбол дар Сан-Паулу варзиши рақами 1 дониста мешавад. бошгоҳҳои асосии футболӣ инҷо Сан-Паулу, Коринтианс, Пальмейрас ва Сантосанд. дар ҳисоби ин 4 бошгоҳи иёлот 31 ҷоми қаҳрамонии Бразилия сабт шудааст, ки дастаҳои ягон иёлоти дигар ҳатто нисфи ин ҷоизаҳоро надоранд. дар воқеъ худи шоҳи футбол Эдсон Арантус ду Насименту, маъруф бо тахаллуси Пеле, тӯли 18 сол шарафи бошгоҳи Сантусро ҳимоя карда, 2 карат соҳиби ҷоми Либертадорес шудааст. миёни Тоҷикистон ва Бразилия на танҳо аз нигоҳи вақт, балки аз нигоҳи фаслҳои сол ҳам айни замон тафовути ҷиддӣ дида мешавад. агар дар Тоҷикистон айни замон фасли тирамоҳ бошад, пас дар Бразилия фасли баҳор аст ва фарқият байни шаҳрҳои Сан-Паулу ва Душанбе 8 соатро ташкил мекунад. маҳз бо дар назардошти ҳамин омил Федератсияи футболи кишвар тасмим гирифт, ки расо 1 ҳафта пеш аз шурӯи Чемпионати ҷаҳон байни наврасони то 17 сола ҳайати мунтахаби мо ба ин кишвар сафар кунад, то ба шароит ва иқлими нав худро мутобиқ созад. тамрини нахустини худро футболбозони мо дар майдони машқии яке аз бошгоҳҳои маъруфи футболии Сан-Паул Пальмейрас доир карданд. маҷмӯи машқу тамринҳои миллипӯшони кишвар ба мутобиқсозии бозигарон ба муҳит ва шароити нави иқлимӣ равона шуда буд. даста 1 сол пеш дар ҳамин шабу рӯз дар ҷараёни Чемпионати Осиё дар Малайзия, ки мо ноиб қаҳрамони қурраи худ гаштем, дар чунин шароити монанде қарор дошт, вале қатъи назар аз ин барои худро ба шароити нав мутобиқ кардан каме вақт зарур шуд. мақсади асосии даста ҳамози баъд аз парвоз аз Тоҷикистон аз Душанбе мутобиқат ба соату вақте ки дар Бразилия аст ба он мебошад. ба фикр дорам ки дар якум тармиме ки имрӯз гузашт нисбатан мушкилтар буд, аз ҳисоби он ки агар дар Душанбе ҳозир соат ними шаб бошад, дар инҷо бошад соат фақат ҳозир соат 6 аст. барои ҳаминам ба бачаҳо ката мушкилтар аст. ман фикр дорам ки асосан ҳозир барои соат мутобиқат кардан мо кӯшиш мекунем. ба шароити Бразилия наметавонем ки дар як рӯз мо мутобиқат кунем ва мо дар тӯли як ҳафта дар инҷо мо метавонем ки ба боду ҳавои инҷо ва иқлими инҷо мутобиқат шавем. меҳмонхонаи Bristol International Hotel макони асосии буду боши футболбозони мо буд. шогирдони Зайниддин Раҳимов ҳар рӯз барои анҷом додани машқҳои худ роҳ пеш мегирифтанд ҷониби майдони тамринии бошгоҳи наврасон ва ҷавонони Пальмейрас. Третий день находимся в Бразилии, в городе Сан-Паулу. В основном сейчас с ребятами повторяем свои занятия, тактические упражнения. Так, вечерами проходим теоретические занятия, изучаем команду первого соперника Камерун. Поэтому, ребят, мы сейчас подстраиваем под эту команду, чтобы выступить достойно. Все у нас тренировки. В основном работаем над тактикой.
дар доираи ҷамъоватҳои таълимиву тамринии мунтахаби наврасони кишвар дар шаҳри Сан-Паулуи кишвари Бразилия баргузории бозии санҷишӣ бо яке аз дастаҳои ин иёлот тими Аудакс ба нақша гирифта шудааст. Як рӯз пеш аз шурӯи бозӣ шогирдони Зайниддин Раҳимов барои шиносоӣ бо вазъи майдон ва барпо кардани охирин тамринҳои худ ба варзишгоҳи Стадио Муниципал Жозе Либеранч ташриф оварданд. аз суҳбат бо масъули Федератсияи футболи Бразилия ки дар тӯли мусобиқа ҳайати моро ҳамроҳӣ мекунад, маълум шуд ки Аудакс дар чемпионати иёлоти Сан-Паулу ҳамроҳи бошгоҳҳои Коринтианс, Сантос ва Сан-Паулу бозӣ мекунад. Чанд бозигари маъруф аз қабили Паулиньо, Бруно Гимаранш тарбиятдидаи мактаби ҳамин тиманд. Чун одат машқу тамринҳои рӯзи охири пеш аз бозӣ тақрибан 1 соат давом ёфта, бештаран он амалу ҳаракат ва гаштҳои тактикӣ ки дар бозӣ истифода мешавад мавриди омӯзиш қарор гирифт. бозӣ бо ҳайати ҷавонони Аудакс пеш аз оғози чемпионати ҷаҳон барои наврасони мо охирин дидори санҷишӣ ба ҳисоб меравад. то шурӯи бозӣ миёни мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар бар муқобили бошгоҳи Аудакс ки як дидори санҷишӣ ба ҳисоб меравад, тақрибан 1.5 соати дигар вақт боқӣ мондааст. Айни замон футболбозони бошгоҳи Аудакс дар майдон қарор доранд ва бо вазъи чаманзори он шинос шуда истоданд. Футболбозони мо бошад дар ҳуҷраи либоси вазкунӣ барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинанд. Чӣ тавре ки аз суҳбат бо масъулини Федератсияи футболи Бразилия маълум шуд, бошгоҳи Аудакс бисёр ҳайати ҷавонони хуб дорад ки ҳамасола дар мусобиқаҳои дохилӣ натиҷаҳои хуб нишон дода, бештаран футболбозони тайёр мекардаи онҳо барои гузариш кардан ба бошгоҳҳои дигар тайёрӣ мебинанд ва умедвор мешавем ки дидори санҷишӣ миёни мунтахабҳои навраси то 17 солаи кишвар бар муқобили бошгоҳи Аудакс ки бозигарони то 19 солаи он имрӯз бо бачаҳои мо майдондорӣ мекунанд бисёр ҷолибу диданӣ сурат мегирад. дидори дастаҳо соати 20 бо вақти Сан-Паулу баробар ба 4 субҳи 23 октябри душанбе шурӯъ шуд. бозӣ бо ҳуҷумҳои пайопайи дастаи Аудакс оғоз гардид. Таи 25 дақиқаи аввал онҳо бетанаффус ҷониби дарвозаи мо ҳуҷум мекарданд. дар тӯли ин дақиқаҳо мо танҳо 2 дафъа ба аксулҳуҷум гузаштем. гарчанде Шоҳрух Қирғизбоев аз уҳдаи баргардонидани чанд зарбаи бошасти рақиб дар 25 дақиқаи аввал баромад, вале иштибоҳи ӯ дар дақиқаи 26-ум боиси боз шудани дарвозаи мо гардид. бо сар додани голи аввал бозигарони мо дастпоча шуданд. Рақиб инро пайхас карда пас аз 2 дақиқа бо кӯшиши Рамирес голи дуюмро зад. дар дақиқаи 36-ум як аксулҳуҷуми мо билохир самар овард. Ислом Зоиров бо дарвозабон 1-1 баромада ҳисобро коҳиш дод. ба туфайли саю талоши Ҳамадони Камолов дар дақиқаи охири қисми якуми бозӣ милипӯшони мо пеналти кор карданд. Шарифбек Раҳматов ки ба назди тӯб омад, онро бехато ба дарвоза ҷо кард. сармураббӣ дар оғози қисми дуюм ба ҷои Шуҳрат Элмуродов Рустам Соировро ба майдон овард. бо 2 ҳамлагар бозӣ кардани мо боис бар он шуд ки паёпай 2 ҳамлаи хавфнок ташкил кунем. сарвони даста Ислом Зоиров дар оғози даҳаи шашум аз 2 имконияти худ истифода карда натавонист. бозигарони мизбон дар дақиқаи 75-ум пеналти кор карданд, вале зарбаи 2-2-ро Шоҳрух Қирғизбоев баргардонид. ҷараёни қисми дуюм бозӣ низ басо бочидат ва ҳуҷумкор сурат гирифт, аммо ба дастаҳо имкони гол задан ба дарвозаи якдигар даст надод. чорӯзе ки мо дар мамлакати Бразилия машқҳоамонро гузарондем, имрӯз мо як бозии рафиқона ба дастаи Академияи Бразилия то синни соли 19 сола 20 сола як бозии рафиқона гузарондем. аз он чӣ гуфтанием ки мо бачаҳоро як санҷидем, ҳар як позитсияҳоро санҷидем ки бачаҳо тайёр ҳастанд ба якум бозие ки ба дастаи Камерун бозӣ мекунем. он чизе ки мо роҳбарияти он қати мураббии он қати ки санҷима чиза навиштем, ози мешинем анализ мекунем барои тайёрӣ барои бозии Камерун. хай бозии хеле ки ба ду ному бой додем, ҳисоб ду кардем. як чизе ки ҳисоби чизои тактикӣ хати хай як
бозим камтар маъқул шуд. ҳарчанд тими тоҷикистон бори якум дар Бразилия аст, вале мо дар бораи шумо ба қадри даркорӣ маълумот доштем. медонистем ки аз нигоҳи техникӣ ва инфиродӣ футболбозони хубе доред. бачаҳои ман дар қисми якум ба пеш баромаданд, вале бо иштибоҳҳои худ мо ба дарвозаамон 2 гол сар додем. ба тими наврасони тоҷикистон иштироки бобароро дар чемпионати ҷаҳон орзумандам. I wish all the best for national team. қатъи назар аз каму костиҳо дар бозии шогирдони Зайниддин Раҳимов, онҳо тавонистанд пеш аз чемпионати ҷаҳон охирин санҷиши худро бо баҳои хуб супоранд ва умед мебандем ки он мушкилот ва заъфе ки дар ҷараёни бозии имрӯза бар муқобили бошгоҳи Аудакс буд, дар кӯтоҳтарин фурсат ҳалли худро пайдо мекунад ва мо дар аввалин бозӣ бар муқобили мунтахаби наврасони Камерун дар чемпионати ҷаҳон метавонем бозии зебо ва муҷаллои худро нишон диҳем. баъд аз 2 рӯзи барпо кардани тамринҳо дар майдони Жозе Либеранч, футболбозони мо дигарбора ба пойгоҳи машқу тамринии дастаи ҷавонони Палмейрас баргаштанд. бо дар назардошти бозии дишаба бо тими Академияи Аудакс, ҷараёни машқу тамринҳои имрӯзаи футболбозони мо хусусияти барқароршавиро дошт. дирӯз дар ҷараёни бозӣ дарвозабон Муҳриддин Ҳасанов ва сарвони даста Ислом Зоиров каме осеб бардоштанд. зинрӯ онҳо дар ҷараёни тамрини имрӯза дар алоҳидагӣ бо иҷроиши чанд машқи муайяншуда иктифо карданд. аз суҳбат бо табиби даста Фарух Авезов маълум шуд ки ҳолати ин ду бозигари калидии тими наврасони кишвар хуб буда, осеби бардоштаашон чандон ҷиддӣ нест ва имкони иштирок дар бозии аввали чемпионати ҷаҳон бо Камерунро онҳо доранд. дарвозабон Муҳриддин Ҳасанов дар як момент лат гирифт, лат хӯрд ва чиқдре ки мо бо духтур Баҳодур Носиров дидем, якҷоя китфи чапи ӯ зарб хӯрд. мо خواستیم اول او رو با عکس رنگینی کنیم و بعد به خلاصه آمدیم که عکس رنگینی لازم نمی شود. او لطی نسبتاً جدی نیست و او طور هست که با بازی کامرون آماده شود. و اینچنین فوروارد اینا که اسلام زویروف زانوی راستش لط خورد، او هم جدی نیست و هر دوشون با بازی کامرون آماده هستند. мебоист мизбони ин чорабинӣ кишвари Перу шавад, аммо фифа бо сабаби сари вақт тайёр нашудани иншоотҳои ёрирасону майдони футболӣ муҷаввизи ин корро бекор карда ба Федератсияи футболи Бразилия мактуб навишт, то пас аз мизбонии Копа Америка 2019 баргузории чемпионати ҷаҳони наврасонро низ ба уҳда гирад. ҳамин тавр кишвари Бразилия варзишгоҳи се шаҳр Бразилия Гама, Эстадио Безерао, Гояна, Эстадио ди Саренҳаву, Эстадио Олимпико ва Виктория Кариасика, Эстадио Клебар Андраде сурат мегирад. ҷиҳати муҳими дигари ин мусобиқа он аст ки бори аввал дар он аз низоми вар истифода мебаранд. мунтахаби Англия ки 2 сол пеш унвони қаҳрамониро ба даст оварда буд, мебоист онро дифоъ кунад, аммо бунёдгузорони футбол ба марҳилаи ниҳоӣ баромада натавонистанд. аз намуд, рамз ва дигар унсурҳои расмии ин мусобиқа 10 июл рӯнамоӣ шуд. тарҳи намуди он бо илҳом аз таърихи ғанӣ ва манзараҳои мухталифи кишвар ки унсурҳои гуногунро дар бар мегирад сохта шудааст. растаниҳои васеъ онро бурда ба тӯб мепайванданд ва дар ниҳоят намуди умумии ҷоиза бо пайвастан ба яке аз нишоатҳои нотакрори меъмории Бразилия, калисои ҷомеи он шакли ҷоизаи мусобиқаро мегирад. он дастаҳо ба гурӯҳҳо тақсим шуданд. тими мизбон Бразилия бо ҳамроҳии Канада, Зеландияи Нав ва Ангола дар гурӯҳи A, Нигерия, Венгрия, Эквадор ва Австралия дар гурӯҳи B, Кореяи Ҷанубӣ, Гаити, Фаронса ва Чили гурӯҳи C, Амрико, Сенегал, Ҷопон ва Нидерландҳо гурӯҳи D, ҷазираҳои Соломон, Италия, Парагвай ва Мексика дар гурӯҳи F ҷойгиранд. дастаи наврасони Тоҷикистон шомили гурӯҳи И мусобиқа шуда бо тимҳои Камерун, Испания ва Аргентина бозӣ мекунад. ҳамаи бозиҳо бо иштироки миллипӯшони навраси мо дар шаҳри Кариасика баргузор хоҳад шуд. дастаҳое ки дар гурӯҳ ҷойҳои якуму дуюмро мегиранд ва 4 тими беҳтарин ноябр бо бозии финалӣ дар Гамма 18-умин чемпионати ҷаҳон миёни ин сину сол ки бешак боз чанд чеҳраи навро барои футболи ҷаҳон муаррифӣ кард, хотима ёфт. пас аз қуръакашии чемпионати ҷаҳон миёни футболбозони наврас, шаҳри Виторияи Бразилия макони бозиҳои даври гурӯҳии миллипӯшони тоҷик қарор гирифт. бегоҳии 24 октябр футболбозони мо пас аз ҷанбасти ҷамъомади таълимиву тамринӣ озими ин шаҳр шуданд. пас аз истиқболи гарму самимӣ аз сӯи мизбонон, ҳайати мо бо роҳнамоии пулис роҳ пеш гирифт ҷониби меҳмонхона.
мо ним соат пеш ба Витория расидем ва маро бисёр ба ҳайрат овард қабул кардани меҳмонон дар аз тарафи Федератсияи футболи Бразилия ва аз тарафи Федератсияи умуми ҷаҳонии футбол, яъне ки дар сатҳи баланд аз фурудгоҳ то ҷои хоб то ҳотел дар сатҳи баланд қабул кардан, яъне ки ҳам аз ҳисоби автобуси сифати олӣ, ҳам аз ҳисоби шахсоне ки мутасаддӣ ҳастанд дар сатҳи баланд қабул кардан. Ман фикр дорам ки бачаҳо ба бачаҳои маъқул шуд ва онҳо ҳис кардан ки онҳо ба куҷо омаданд, яке ба чемпионати ҷаҳон омадан. Ин бисёр хуб аст. давлати Бразилия давлати қабулкунандаи чемпионати ҷаҳон буда моро аз фурудгоҳ то меҳмонхона хеле хушу хурсандона пешвоз гирифтанд. мо хурсандии онҳоро аз фурудгоҳ то меҳмонхона мушоҳида кардем. миннатдории худро ба давлати Бразилия мерасонам ки онҳо моро чунин хеле хуб пешвоз гирифтанд. иёлоти Эспириту Санту дар қисми ҷанубу шарқии Бразилия дар лаби уқёнуси Атлантика қарор дорад. Маркази маъмурии иёлот шаҳри Витория ба ҳисоб рафта, тарҷумаи он аз забони португалӣ маънои ғалабаро дорад. Дар агломератсияи бузурги Витория ҳудуди 2 миллион аҳолӣ истиқомат мекунад. Аз рӯи шохиси сатҳу сифати зиндагии сокинон, Витория дар Бразилия пас аз пойтахт дар ҷои дуюм аст. Витория шаҳри бандарӣ буда дар пешрафти иқтисодиёти бузургтарин кишвари Амрикои Лотинӣ яке аз нақшҳои асосиро мебозад. Шаҳр аз 50 ҷазираҳои хурду бузург ташкил ёфта, бо рангорангии табиат, манзараҳои зебо ва соҳили уқёнус ба яке аз марказҳои асосии истироҳатӣ табдил гардидааст. ҳангоми тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳон ягон ҷузъиёт бояд аз мадди назар берун намонад. Зинрӯ ҳеҷ ҷои тааҷҷуб нест ки дар рафти машқи аввал сармураббии Зайниддин Раҳимов бо ёварони худ асбобу анҷоми тамриниро дар майдон ҷобаҷо мекард. пас аз омадан ба макони бозиҳои даври гурӯҳии хеш дар чемпионати ҷаҳон, ҳайати Тоҷикистон дар маркази барқарорсозиву варзишии АР нахустин тамрини худро барпо кард. рӯзи якуми тамрини мо дар шаҳри Виктория хеле ҳам хуб гузашт. бо фармоиши мураббӣ мо дигар ҷошавии тактикии худро гузарондем ва рӯз аз рӯз ба бозӣ бо дастаи Камерун тайёрӣ дида истодем. ягон тарс эҳсосоте ки ба мо халал расонад ман надида истодам дар даста. бачаҳо ҳама тайёр ҳастанд ва бачаҳо муҳимияти ин чемпионатро дониста хуб кӯшиш карда истоданд. Потому что мы только делаем, исправляем свои ошибки. Та игра, которая была с Академией из Бразилии, которую мы сыграли, очень много, как я говорил в том интервью, что очень было много ошибок. Мы сейчас стараемся эти ошибки исправлять. Кариасика ки яке аз се шаҳри мизбони Мундиал 2019 миёни футболбозони Наврас аст, 10 километр шимолтар аз Витория қарор дорад. Миёни шаҳрҳои мизбони қаҳрамонии ҷаҳон, Кариасика бо дуртар будани худ аз ду шаҳри дигар, Бразилия ва Гояна, фарқ мекунад. ин намои умумии варзишгоҳи Клебар Андраде шаҳри Кариасикаи Бразилия аст. Аз 48 бозие ки дар чемпионати ҷаҳон 2019 байни наврасон баргузориаш ба нақша гирифта шудааст, дар ин майдон 16 бозӣ доир мешавад. ин майдон соли 1983 бунёд гардида бештар аз 20 000 ҷои нишаст дорад. тими Рио Бранкои шаҳр 37 бор, яъне бештар аз ҳама дар чемпионати иёлоти Эспириту Санту пирӯз баромадааст. барои инъикоси ин чорабинӣ дар қисми шимолии варзишгоҳ маркази матбуотӣ бунёд шудааст. ҳарчанд намои умумии маркази матбуотӣ чандон дилкаш нест, вале барои хабарнигорон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. барои хабарнигор бо интернет таъмин будан басо муҳим аст. дар ин маркази матбуотӣ шумо бо ду роҳ метавонед ба он пайваст шавед: бевосита ё ин ки ба воситаи Wi-Fi. воқеан ҳам суръати интернет инҷо хеле баланд аст, вале бояд ба бинандагони арҷманд ин чизро қайд кунам ки дар маркази матбуотӣ айни замон танҳо ман фаъолият карда истодам. рафту агар ҳамкасбони дигари ман оянд, он ҷо суръати интернет чӣ гуна тағйир меёбад вақт нишон хоҳад дод. дар қисми марказӣ нишастгоҳҳои майдон ҷой барои шореҳон ва рӯзноманигорони телевизиону радио ҷудо шудааст, то онҳо хабарҳои муҳиму тоза ва саривақтиро ба кишварҳои худ ирсол кунанд. акнун мо бо ҷои нишаст ва мизи кории шореҳон дар ин майдон шинос мешавем. чизе аз ҳама муҳим барои гузоришгарони варзиш ин манзараи умумии майдон аст, на баланд ва на паст.
мизи кори шореҳ стандартист. Инҷо монитор, дастгоҳи сабт ва пахши овоз, се ҷои нишаст барои шореҳон қарор дорад. ҳоло дар майдон охирин корҳои омодагӣ барои истиқболи ин чорабинӣ бонуфуз идома дорад. Дар рӯзи охири тайёриҳо дар баробари дарав кардани чаманзори майдон, аз санҷиш гузарондани асбобу анҷоми барқӣ, инчунин кори маркази ташхиси видеоӣ, ки бори нахуст дар қаҳрамонии ин сину сол истифода мешавад, аз озмоиш гузашт. метавон гуфт, варзишгоҳ барои истиқболи чемпионати ҷаҳон омода аст. нимаи дуюми рӯзи 26 октябр дар яке аз толорҳои варзишгоҳи Клебар Андраде Кариасика бо иштироки сармураббиёни дастаҳои шомили гурӯҳи И мусобиқа нишасти матбуотӣ сурат гирифт. Пеш аз оғози нишасти матбуотӣ, ибтидо аз ҷониби мизбонон имкон дода шуд, то футболбозон ним соат ба чаманзори варзишгоҳ бароянд ва бо он аз наздик шинос шаванд. Бо сабаби тақвими зичи бозиҳо ва якбора дар ин майдон сурат гирифтани бозиҳои ду гурӯҳ, футболбозони мо як рӯз пеш аз бозӣ имкони ба чаманзори майдон баромадану машқу тамрини пеш аз бозиро доир кардан надоштанд. Футболбозони навраси мо дар баробари қадам задану бо ҳолати майдон шинос шудан ҳамзамон аксҳои хотиравӣ низ гирифтанд. сипас Зайниддин Раҳимов, сармураббии мунтахаби наврасони футболи кишвар, бо капитани даста Ислом Зоиров ба саволҳои хабарнигорон ҷавоб гардониданд. Сармураббии кишвар нахуст миннатдории худро ба Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди машқу тамрин ва иштирок дар ҷамоматҳои таълимию тамринии пеш аз қаҳрамонии ҷаҳон баён карда, омодагии шогирдони худро дар сатҳи хуб арзёбӣ кард. Ба гуфти ӯ, дар назди даста ҳадафҳои муайяне гузошта шудааст ва онҳо мекӯшанд, то онро иҷро кунанд. Задача выйти из группы, а потом там дальше как получится. Во-вторых, что хочу сказать, о всех командах с Камеруна и до Аргентины, Испании у нас информация есть. Мы просматривали их игры, просматривали их чемпионаты, просматривали их кафа, где они как играли. А соперники мы тоже есть, информация есть. Но я не скажу, что соперники слабы. У нас, как говорится, в народе что говорят, что вам повезло с такой группой. Это Камерун, Испания и Аргентина. Что будем делать? Что будем играть? агар дар ду рӯзи аввали тайёриҳо ба чемпионати ҷаҳон футболбозони мо дар маҷмӯаи варзишиву барқарорсозии ART Витория тамринҳои худро доир карда бошанд, пас пеш аз бозӣ бо Камерун охирин машқи худро дар маркази варзишии Кампо да Эстива гузарониданд. ибтидо сармураббии мунтахаби наврасони кишвар Зайниддин Раҳимов аз муҳимияти бозии аввал ҳарф зада ишора кард, ки барои ба даври баъдӣ баромадан натиҷаи дидори аввал басо муҳим хоҳад буд. бо дарки ҳамин масъулият, футболбозон тӯли як соати баъдӣ охирин тайёриҳои худро ба бозӣ бо Камерун аз озмоиш гузарониданд. зимни он ягон ҷузъиёти кӯчак ҳам аз мадди назар берун намонд.